бунёди боғҳои фароғати кӯдакона дар назди баландманзилҳои Душанбе шумораи истироҳаткунандагон, хусусан волидайн бо атфолро дар ин боғчаҳо ба маротиб афзудааст. ҳамчунин кӯдакон бо фароҳам шудани шароит дар наздики манзилашон аз ин майдончаҳо фаровон истифода мекунанд. ҳар рӯз ами кӯдаконро ҳамҷа меорем. барои кӯдакои мо хеле хуб шудааст, хеле беҳбудиҳо ҳаст. ҳама ина мебинед боғчаҳои бачагона, мисол ина ҷои истироҳат барои кӯдакҳо аст. боғчаҳои кӯдаконаи назди баландманзилҳои Душанбе ба усули муосир ва шароитҳои бозиву истироҳат барои кӯдакон бунёд шудааст. аммо муддати кӯтоҳе аз бунёди ин боғчаҳо нагузашта тахриби онҳо шурӯъ шуд. Калонсолон меянд, да качелиҳо мешинанд, качелиҳои ҳама шикастиянд, кӯдакҳои вапше намемонанд бозӣ кунид. Тамоман аҳамият нест кӯдакда. Ҳамаи шикастиянд, дандонои динозавра кандиянд, вале чӣ дар корай? Ҳамиқа ободӣ мекунад, ҳамиқа чӣ мекунад? Ягон инҷа завистай модароай. Бояд модаро мусор мепартоянд, семечка мехоянд, инҷа мешинанд, ҳамаи ҷазир кардиянд. Ҳамиқа сари сол дар инҷа чӣ хел буд? Обод кардан, ё вапше ободиро аҳамият наметиҳад. Масалан бигирем инҷа якта бассейнча ҳаста, кубикҳои ҳамора кӯдакҳо канда гирифта истанд барои бозӣ кардан. қисмате аз боғҳои навбунёди кӯдаконаи назди баландошонаҳои Душанбе ҳанӯз расман ифтитоҳ нашудааст, аммо сокинон аз он бемалол истифода мебаранд. теъдоде аз он боғчаҳо посбон надорад, ки сабаби хароб кардан аз сӯи ҷавонон ва наврасон шудааст. мо нигаҳ мекунем, гап мезанем, моро ҳақоратҳои безе мекунанд. шумо калонсолон итта гуфта чанд боро мо набераҳоамона меорем, дар ҳамиҷа бачаҳои калонсолон моҳод иҷоза наметиҳанд ё ки моро нигаҳ намекунанд, ки мо ҳамин набераҳои хурдсоли худмона синфҳои 6, 7, 8, 9 дар болои ҳамин ҷонварҳо меброянд. оли замиҷа урус боша, урус хел нигаҳ чӣ намекунад. тоҷики мо ҳам хеле вай мекунад. фарзанди ман нигаҳ мекунам, фарзандои ҳамин урусҳо меоранд, хушрӯ бозӣ мекунанд, меранд. сокинони бузургсол шикоят доранд, ки фарҳанги истироҳати аксари кули хонаводаҳо дар боғу гулгаштҳои пойтахт коста шудааст. ба ин манзур дар аксари боғҳои бузурги пойтахт, ки аз навсозӣ шудааст ва ё ба тозагӣ бунёд шудааст, посбонҳо гузоштаанд. масъулони боғҳо мегӯянд, ин иқдоми онҳо иҷборӣ аст, зеро дар сурати озод гузоштан истироҳаткунандагон дар муддати кӯтоҳ боғҳо ва ҷиҳози бозиву хушҳолиро хароб мекунанд.